қабул кардааст. мувофиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пардохт кунанд ин маблағро ки ба рушди алоқаи мобилӣ и аллакай надоштани ҳуҷҷатҳои зарурӣ барои кору фаъолияти муҳоҷирон мебошад. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат тамошо кунед. нафарҳое ки мехоҳем донистанд аз Россия депортатсиятон кушода ё ки маҳкама, номери WhatsApp мебурояд, бинависонен, проверка мекунанд. боз як пардохти ҳатмӣ. ширкатҳои мобилӣ уҳдадор шуданд ки барои нобудсозии антеннаи худ пул пардохт намоянд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои нобудсозии утилизатсия пойгоҳи заминавии алоқаи мобилӣ пардохти ҳатмӣ ҷорӣ карда мешавад ва он бояд ширкатҳои мобилӣ пардохт намоянд. қарори дахлдорро дар ин хусус ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул кардааст. мувофиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 476 аз 8 сентябри соли 2025 меъёрҳои хориҷҳо барои анҷом додани амалҳо аз ҷиҳати ҳуқуқӣ муҳим ва пардохтҳо барои додани иҷозат ҷиҳати истифодаи захираҳои табиӣ дигар мавҷуд мебошад. маблағи зикршуда ба назардошти 75 сомонӣ бидуни як нишондиҳанда барои ҳисобҳо, 3000 сомонӣ барои ҳар як кадоме аз пойгоҳҳо ва нишондиҳандаи 78 сомонӣ дар 2026 120 000 сомониро ташкил медиҳад. яъне ки барои ширкатҳои мобилӣ уҳдадор шуданд ки антеннаҳои худро вақти нобудсозӣ мекунанд дар ҳолати утилизатсия кардан пул пардохт карда мешавад аз ҷониби ҳамин ҳар як ширкати мобилие ки кору фаъолият мекунад ва тибқи тағйиротҳое ки барои боло рафтани нархи нишондиҳанда мебошад дар соли 2026 78 сомониро дар бар мегирад, пардохти ин 120 сомониро ташкил медиҳад. операторони мобилӣ аз шарҳи расмии қарори мазкур ҳоло ҳеҷ чиз нагуфтанд, лекин ба шарти ифшо нашудани онҳо мегӯяд ки тибқи ин қарор ҳамакнун онҳо маҷбуранд пардохт кунанд ин маблағро ки ба рушди алоқаи мобилӣ таъсир мерасонад. яъне ки ин информатсия тааллуқ дошт дахл дошт ба ширкатҳои мобилӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. нафарое ки мехоҳем границаи Қазоқистон сафар кунед, номерошон мебурояд, зангшон бизанед. ширкати боваринокай ва нархи арзон қатъияй. хубиш ҳамия ки шумо дар граница бисёр очират намесен, тезтар шуморо мегзаронад. нисо Турсунзода нависондай. салому алайкум ака. баъди соли нав депортҳоро мекушоянд. дар бораи авфи депортатсияҳо мо гуфтем ки информатсия нест. ҳамарӯза видеоҳоро тамошо кунед, агар ки информатсияи навшӣ дар ин масъала насиб боша, видео мекунем, мефаҳмонем. як нафари дигар нависондае ки акаи Сорбон ассалому алайкум. як тоҷики хидмон регистратсияш 2 моҳ гузаштагиае. аз граница бирояд, запрет мемонанд. дар ҳолате ки аз граница мебароянд ва регистратсия талаб кунанд, мисол баъзе ҳолатҳое мешавад ки вақти баромадан аз Россия патент, мигратсиони карта ҳам чизоро мегиранд, дар таможня нигоҳ мекунанд. ҳамин ҳолат шава агар ки бинанд регистратсия надора, имконияти запрет карданаш ҳастад. як нафари дигар нависондае ки салому алайкум. ака ман регистратсияи коғазӣ қатъӣ гаштаистам. 2 моҳ пас хона мерам. амина надорам. ягон проблема намешава аэропорта? не, проблема намешава. асос ҳамие ки бояд регистратсияи шумо дар базадани бошад. мафҳум тиҷей нависондай. салом акаи Сорбон. ҳамин мегуфтем ки дар реестр барои надоштани патент меғалтовдам ё ки не? ман трудовоям надорам. и аллакай надоштани ҳуҷҷатҳои зарурӣ барои кору фаъолияти муҳоҷирон мебошад. мисол вақте ки шумо патент доред, бояд трудовой договор қатъӣ ба МВД уведомление рӯй кунед. а шумо на патент доред, мисоли на трудовой договор доред, и метавонад номи шуморо дар чорни списка биғалтонад. азимҷон нависондай. ассалому алайкум ака. созен хубӣ? ман 1 сол 7 моҳ бедокумент кор кардам. моҳи январи соли гузашта Тоҷикистон омадам. моҳи сентябр рафтам, гуфтанд туда патент наметиҳанд. баъди 2 моҳ омадам ватан. метавонам январда рафтам. барои ҳамин хеле ҳолатҳо мо доим ба шумо мегем ки пеш аз Федератсияи Русия рафтанатон шумо як бор ҷои шуғли аҳолӣ бурен, тамоми даниёи худтона проверка кунед, мисол отпечатки споридан, баъд барои шумо ҷавоби аниқа дурустша мегам. як нафари дигар нависондае ки салом акаи Сорбон. даъваткунӣ ба хизмат тамом шудагиай? даъваткунӣ ба хизмат ба анҷом расидагиай аллакай. ҳайдарзода нависондай. салом акаи Сорбон. паспортҳои депорта кай ҳуй мекунанд? мегӯянд баъди соли нав ҳуй мекунанд. ростай? саломат боши акаи Сорбон ба пеш.
зинда ва сарбаланд бошен шуморам бародари азиз. дар ин масъала бениҳоят бисёр саволҳо ки баъди соли нав авф мешава гуфта хеле ки мо гуфтем информатсия нест, вале худо хоҳад як видеои алоҳида мекунем дар ин мавзӯъ ва пурратар ҳамаша боз мефаҳмонем. интизор бошен. зинда ва сарбаланд бошен. то видеоҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.